Кимиё 1 декабри соли 1247. барои ҳама мо зану шабҳар маҳсуб меёфтем. аз туямон 7 моҳ сипарӣ шуд. дар ин муддат Шамс боре ҳамчун шабҳар бо ман нахуфт. саъй доштам ин ҳамаро аз атрофиён паноҳ дорам, лек фикр карда ҳам наметавонистам ки онҳо бехабар монда бошанд. гоҳо ба назарам чунин менамуд ки оиди шармандагиам дар пешонаам навишта шудааст. ба ҳини ба сӯям дида духтан, эшон дарҳол ҳамаро пай мебаранд. ҳине дар кӯча суҳбат доштаю дар боғ заҳмат мекашидам ва дар бозор машғули тиҷорат будам. на танҳо шиносҳо, балки ашхоси тамоман бегона ба назарам менамуд ки дар симоям зани шавҳардори бокираро мебинанд. на ин ки Шамс ба ҳуҷраам ворид намегашт. албатта меомад, лек ҳар гоҳ ҳине наздам шомгоҳон меомад, пешакӣ иҷозат мепурсид ва ҳар гоҳ посухам чунин аст: бале, охир ман ҳамсари туям. пас он қариб аз нафас гирифтан боз истода, рӯзи дароз интизорам ва дуо мекунам ки тӯи арӯсиямон ба таври бояду шояд сурат бигирад. лек ӯ дари ҳуҷраамонро куфта, танҳо як хоҳиш дорад: омада шинад ва суҳбат намояд. боз барояш хеле писанд ки ҳар ду якҷоя машғули қироат бошем. аллакай якчанд китобҳоро хонда баромадем. лайлӣ ва маҷнун, юсуф ва зулайхо, фарҳоду ширин, булбул ва садбарг. қиссаҳое ки новобаста ба ҳар гуна шароит дилдодагон якдигарро ба ғоят дӯст медоранд. ин китобҳо бароям ғаму андӯҳ меоранд, зеро афташ медонам чунин муҳаббатро ҳаргиз дарк нахоҳам кард. агар машғули қироат набошем, Шамс аз хусуси 40 дастури суфиёни оворагарди исломӣ қоидаҳои асосии дини муҳаббат қисса мекунад. бори қиссаеро баён дошта сарашро болои зонуям гузошт. ба оҳиста чашмонашро пӯшонду хомӯш гашт. ӯро хоб бурд. ман бошам мӯйҳои дарозашро силакунон аз пешонияш бусидам. гӯё асре гузашт пеш аз он ки чашмонашро кушояд. пас он маро ҷонибаш кашиду меҳрубонона буса кард. ин лаҳзаи хушбахтарин буд. муддати 7 моҳи сипаришуда худам низ чанд маротиба ба ҳуҷрааш ташриф овардам ва ҳар гоҳ ҳини бе иҷозати пешакӣ наздаш омадан дилам фишурда мегардид. зеро намедонистам ӯ маро чӣ тавр қабул хоҳад кард. пешгӯии кайфияти Шамс басо душвор аст. гоҳо вай хеле меҳрубону навозишкор аст ки тайёрам ҳамаро бубахшам, гоҳи дигар беҳад пургӯй. боре ба рӯям дару шапиду доду фарёд бардошт ки намегузоранд танҳо бошад. чӣ илоҷ? ҳамин тавр аз ӯ хафа нашуданро ёд гирифтам. ҳамчунин ёд гирифтам ки вақти ибодат ба ӯ халал нарасонам. моҳҳои дароз вонамуд месохтам ки аз ҳама чиз ризоям, ҳатто на танҳо барои дигарон, ҳамчунин барои хеш. худро маҷбур месохтам дар симои Шамс ҳамаро бинам, ҳам фикр, устод, ҳам суҳбат, ҳатто фарзандро ҳам, танҳо шавҳарро не. вобаста ба кайфияти хеш ё ӯ дар борааш бо ҳар гуна меандешидам. муддате ин маро қонеъ мекард. чизе бештару дигар интизор нашуда, интизори суҳбатҳоямон будам. бароям хеле писанд буд ки ӯ андешаҳоямро баҳои хуб додаю қадр мекард. аз ӯ бисёр чизҳоро омӯхта, бо мурури вақт дарк намудам ки худ метавонам ба вай ҳам чизеро биомӯзам. аз ҷумла хушиҳои оиладорӣ ки аз хусусашон тасаввуроте ҳам надоштам. бовар доштам метавонам ӯро чунон хандонам ки дигарон ба ин кор қодир нахоҳанд буд. аммо ин басанда набуд. андармони ҳар кор шуда, лек аз андешаи он ки ӯ маро дӯст намедорад, ҳеҷ раҳо намеёфтам. албатта барояш писанд будам ва ӯ инро қадр мекард. лек ин бо муҳаббат ҳеҷ умумияте надошт. ва ин андеша то ҳадде дардовар буд ки маро дарун мехӯрд. ҷисму ҷонамро ором намегузошт. ман одам гурез шудам. хоҳ дӯст бошаду хоҳ бегонаю ҳамсоя. акнун хоҳиш доштам дар ҳуҷра танҳо бошаму бо мурдагон ҳам суҳбат шавам. мурдаҳо бархилофи зиндаҳо ҳаргиз касеро муҳокима нахоҳанд кард. агар аз хусуси зиндаҳо ҳарф занам, ягона ғамғусорам садбарги биёбон гардиду халос. майли умумии аз дигарон дурӣ ҷустан моро бо ҳам хеле қарин сохт. ӯ низ аҳли тасаввуф гашта буд. аз манзили сабукпоён фирор намуда, садбарги биёбон рӯзгори танҳоиро пазируфт. боре ба ӯ баён доштам ки ба он ҷуръату қатъияте ҳаёти навро оғоз кард, ҳасад мебарам. сар ба нишонии ин кор ҷунбонда гуфт: ман рӯзгори навро оғоз накардаам. ягона коре ки анҷом додам, ин то ҳадди марг фафтиданам буд. имрӯз ба ёди садбарги биёбон на бо баҳонаи оддӣ равонам. саъй доштам худро ба даст гираму оромона бо ӯ суҳбат намоям. лек ҳине қадам ба ҳуҷра гузоштам, гирья гулӯгирам кард.
кимиё вазъат хуб аст? На чандон, иқрор шудам ман. бароям ёрии ту лозим. албатта, бо ҷону дил. хуб, барояд чӣ кор кунам? ин ҳама аст барои Шамс. ӯ ба ман наздикӣ надорад. ман гуфтаниям ки дар андешаи муайян ғурунгидам ман. мехоҳам дар назараш зебо намоям. ин корро ёдам бидеҳ. Садбарги биёбон чуқур нафас кашид. кимиё, ман паймон бастам. қариб бо хашм иброз дошт ӯ. бале, назди худованд аҳд кардам ки пок бимонам. ҳатто андешае ба сар нахоҳам овард ки чӣ тавр дигар мардонро хушнуд созам. охир ту аҳдатро вайрон намесозӣ кӯ? ба илтиҷо даромадам ман. каме маро ёрӣ мерасонию халос? мехоҳам Шамсро хушбахт созам. Шамс одами бомаърифат аст, пичиро занон гуфт Садбарги биёбон. гӯё тарс дошт ки касе гуфторамонро мешунавад. ба фикрам ин рафтора дуруст нест. охир ӯ мард аст, эътироз намудам. магар тамоми мардон фарзандони бобои одам маҳсуб намеёбанд? бо маърифат ё бемаърифат ҳамаашон қувваи мардӣ ва хун доранд. ҳатто Шамсам ҳамин тавр не? бале, ҳамин тавр, лекин Садбарги биёбон тазбеҳро даст гирифту ба ҳисоб даромад. бо сари хам ғарқи андеша гардид. илтимос, пас намеомадам ман. ту ягона касе ки бовар карда метавонам. 7 моҳ гузашт. ҳар шаб об дар чашмон сар ба бистар мегузораму субҳгоҳон бо дили реж аз хоб мехезам. ин тавр давом кардан душвор аст. мехоҳам шавҳарамро бо худ ҷалб созам, мефаҳмӣ? Садбарги биёбон хомӯш меистод. ман рӯймолро гирифта аз сараш доштам ва маҷбур намудам бо диққат ба ман нигарад. росташро гӯй, ман безебам? албатта не, кимиё. ту зани ҷавону зебоӣ. набошад ба ман ёрӣ расон. роҳро ба сӯи дили мард нишон деҳ. медонӣ ҷонакам, роҳ ба дили мард занро ба куҷоҳое ки намебарад. пас ӯ хешро фаромӯш месозад. фарқ надорад, посухаш додам. дигар илоҷ надорам. дигар илоҷ. Садбарги биёбон. куния, декабри соли 2047. об дар чашмон кимиё аз ман хоҳиши ёрӣ дошт. чеҳрааш пурчин, нафаскашиаш душвор гашт. билохира гуфтамаш ки ёрӣ мерасонам. дар қаҳри ботин бошад беҳудагии ин амалро дарк доштам. набояд ба зориҳояш дода мешудам. худ фаҳмидам ки фоҷиае дар пеш истодаро натавонистам дарк созам. гирифтори азоби гуноҳи содир карда аз худ мепурсидам. чӣ тавр метавон ба ин андоза содалаф шуд ки фарҷоми мудҳишро эҳсос карда натавонам? он рӯзе ки барои ёрӣ наздам омад, чорае надоштам. хоҳиш, маро ёд бидеҳ, пичиро занон илтиҷо дошт ӯ. ҳеҷ ҷои бадие надорад, андешидам. ба дилам аз ҳоли ин майдаак хун мегашт. охир ӯ шавҳарашро ба худ ҷалб кардан мехоҳад, на марди бегонаро. ӯ як далел дошт, муҳаббат. магар дӯст доштан ягон бадӣ дорад? майли хоҳиши ӯ беҳад аст, лек дар он гуноҳӣ нест. ин шавқу ҳаваси пок аст. дар қалб ҳис доштам ки ин дом аст, лек онро худованд бо чунин тарс офаридааст. пас дар он бадие намедидам. аз ин хотир қарор додам ба кимиё духтари деҳотӣ ёрӣ расонам ки фаҳмиши ӯ дар бораи зебоию диққатҷалбкунии занона бо дастони ҳинодор маҳдуд мегашту халос. ман ба ӯ ёд додам ки чӣ тавр худро оро диҳад. баъд бошад шогирди бофаҳм баромад. лозим омад тарзи қабули оби гарми хушбӯйро барояш баён созам. ҳамчунин баданро бо равғанҳои хушбӯй ва молишдиҳӣ зинат бахшидан ва барои чеҳра аз ширу асал ниқоб тайёр намуданро ба ӯ фаҳмудам. шадаҳои яшмиро ба ӯ додам. онҳоро ба мӯҳояш часпон, ки муддати тӯлонӣ накати гуворо ба атроф меандохтанд. истифодаи гулҳои гуногун ва равғани зайтунро ба кимиё гуфта додам, ки шабона бедоркунандаи рағбати мард маҳсуб меёбад. пас он сафед кардани дандонҳо, бо ҳино оро додани нохунҳо, сурма молидани мижгону абрувон, сурх кардани лабону гунаҳо, боз ҳам мӯйҳоро шукӯ ва абрешимонанд кардан, қафаси синаро бошад, боз ҳам чашмрасу дилкаш намудан, аз зумраи корҳои баъдинае буд, ки ба кимиё омӯхтам. ҳарду якҷоя бозор ба дуконе равон шудем, ки аз давраҳои пешин медонистам. он ҷо сару либос ва такпӯши абрешӣ мехаридем, ки дар умраш надидаю даст нарасонда буд. пас айёми фаро расид, ки назди мард рақсидану бо тамоми зебоӣ ҷисми хешро, ки худованд атояш фармудааст, ба мард нишон доданро ба ӯ ёд медиҳам. пас аз 2 ҳафта кимиё омода буд шавҳари хешро тасхир созад. он рӯз кимиёро барои Шамси Табрезӣ
орову торо додам, чунон ки чӯпон барачаи қурбониро зеб медиҳад. аввал Кимиё оби гармро қабул карду, пас мӯйҳояшро равған молид. сипас ёрӣ расондам либос пӯшад. таври зан танҳо барои шавҳари хеш мепӯшад ва он ҳам бошад ҳамагӣ 1-2 маротиба дар тӯли ҳаёташ. ман бо лопӯши сурхи сиёҳтоб ба куртаи ранги садбарги бо ёқути зарин ки гирдии қафаси синаашро намоён месозад интихоб намудам. дар навбати охир ба чеҳрааш рангҳои зиёд молидем. бо риштаи марворид дар пешонӣ Кимиё чунон зебо менамуд ки чашм аз ӯ кандан душвор буд. ҳине ҳама корро анҷом додем. Кимиё акнун духтараки бетаҷрибаю тарсу ба назар наменамуд. ӯ зан буд. зане ки қалбаш лабрези муҳаббат ва шавқу рағбат гардидааст. баъд чун зан тайёр буд ба пешвози маҳбуби хеш далерона қадам гузорад ва агар лозим шавад дар ин роҳ ҷон бибозад. даме ба арӯси зебо менигаристам. ба хотирам оятҳои Қуръони Карим дар бораи Юсуф ва Зулайхо омад. чун Кимиё Зулайхо ҳам ба марде дил бастааст ки ба эҳсосаш бепарво буд. ҳине дар шаҳр нисбати Зулайхо бадгӯиҳо зиёд шуд. тамоми занҳоро ба базм даъват кард. ба дасти занҳо кор доду ба Юсуф фармуд: назди мо даро. ҳине занҳо ӯро диданд, тавсифкунон ба осмонҳо бардоштанд. аз ҳайратдастони худро бо чунин суханон мебуриданд: худоё, моро нигоҳ дор. вай бандаи хокӣ нест, ӯ одам не, фаришта аст. касе ба сар фикре наовард ки Зулайхоро барои муҳаббати доштааш ба Юсуф мазаммат намояд. хайр, ман чӣ таврам? пеш аз он ки чеҳраашро бо рӯпӯш пӯшондаю ба ҳуҷрааш равад, бо ҳаяҷон пурсид Кимиё. олиҷаноб, гуфтамаш, шавҳарат на танҳо имрӯз, балки рӯзҳои дигар ҳам вақте наздат меояд, туро навозиш хоҳад кард. чеҳраи Кимиё чун садбарги арғовонӣ лолагун гашт. ман бошам хандидам. ӯ низ ба ман ҳамроҳ шуда бо хандаи диловезаш чун нури офтобӣ вуҷудамро гарм намуд. ман бовар доштам ки чӣ мегӯям. ба қобилияти ӯ шак надоштам ки Шамсро ба худ моил намояд, чун гул ки бо нектари хеш занбури асалро ба худ ҷалб месозад. лек ба ҳар ҳол ҳине нигоҳҳоямон бо ҳам бархӯрд. дар нигоҳаш сояи шубҳаро ҳис кардам ва ҳисси нохубе вуҷудамро фаро гирифт. ҳисси бадбахтӣ. лек Кимиёро ман накардам. ҳол он ки мебоист ӯро боз дошт. ман ҳамаро дидам. то дами марг худро нахоҳам бахшид ки чаро монеааш нашудам. Кимиё, Куния, декабри соли 1247. Шамси ғаюри саркаш ва бомаърифат аз муҳаббат хеле огоҳ аст. лек як чизро дақиқ намедонад. барояш дарди муҳаббати радшуда ношинос аст. шабе ки садбарги биёбон орову тороям дод, рағбатам афзудаю аз худ бехуд шудам. ҳатто пай набурдам ки ба ин ҳолат ҳам меафтам. либоси абришимии сабуки ба бадан расанда, накҳати гулоб, тами баргҳои гули садбарг дар забон, ҳама ин боиси асабониятам мегардид ва дар як маврид ҷасоратам мебахшид. ҳуҷра баргаштаму аввал худро дар оина дидам. қафаси синаам калон нашудаю ба кӯлаҳои он чизе изофа нагардид, лек ба назар дилрабо менамудам. интизор шудам ки ҳамаро хоб барад. пас он пироҳани кушодаро ба бар намуда бо нуги пой ҷониби ҳуҷраи Шамс роҳ гирифтам. Кимиё, туро интизор набудам? даро кушода иброз дошт Шамс. туро диданам лозим буд. интизори посух нашуда бо гуфтани ин суханон вориди ҳуҷра шудам. хоҳиш, даро пӯш. тааҷҷубашро пинҳон надошта, Шамс хоҳишамро ба ҷо овард. ҳине дар ҳуҷра танҳо мондем. бароям вақт лозим шуд то худро ба даст гирифта тамонам. пуштамро ҷонибаш гардонда чуқур нафас гирифтам ва дар як лаҳза либосҳоямро аз тан ба дар сохтам. дарҳол аз пушт нигоҳи вазнини ҳамсарамро дарк намудам. сукунати сарде дар ҳуҷра ҳувайдо шуд. қафаси синаам тез-тез пасту баланд шуда, ҳисси нохушоянд фарогирам шуд. лек ҳамонон назди Шамс рост меистодам. тамоман бараҳна ва дастрас чун ҳури биштӣ. дар сукунати нохуш ҳарду рост истода гӯш доштем ки чӣ тавр дар берун шамол вазидаю улоскашон овоз медиҳад. чӣ мақсад дорӣ? бо овози сард пурсид Шамс. ногоҳ овозам ғайб зад, лек худро маҷбур намудам иброз дорам. ман туро мехоҳам. Шамс
каме ҷонибам тоб хурду рӯ ба рӯям биистод ва маҷбур дошт ба чашмонаш бингарам. зонуҳоям қатт шуданд, лек тан намедодам. баръакс, ҷонибаш қадаме ниҳода ба ӯ ҷафз шудам. ба зур ҳаракат намуда худро пешкаш доштам. тавре садбарги биёбон ёд дода буд. қафаси синаашро молишкунон барояш суханҳои лутфуомези муҳаббат иброз доштам. кафҳоямро ба пушти сахташ молиш дода аз бӯи баданаш сармаст гардида будам. гӯё ба оташдони сӯзон даст расонда бошам. Шамс худро қафо гирифт. ту фикр дорӣ маро мехоҳӣ ки ман бароят лозимам? дар асл бошад туро лозим аст мани таҳқиршудаатро тасалло бахшӣ. бо дастонам гарданашро оғӯш гирифта сахт бусидамаш. пас он лабонашро кушода бо забони худ забонашро молиш додам. таври садбарги биёбон гуфта буд. кимиё барои мардон ҳис кардани забони ҳамсари хеш гуворост. ҳамаашон инро меписанданд. ҳамин ки ба назарам намуд хоҳиш фарогири ҳардуямон шудааст, Шамс худро дур гирифт. кимиё, ту маро ноумед кардӣ, иброз дошт ӯ. акнун хоҳиш, ҳуҷраро тарк бикун. новобаста ба ин гуфтору дардовару аламнок чеҳрааш бетағйир монда буд. на хашм, на ҳатто ишорае ба нороҳатӣ. намедонам аз ҳама беш чӣ бароям дард расонда буд. маънои ин гуфтаҳо ё ҳузур надоштани эҳсосе дар чеҳраи ӯ. ҳеҷ гоҳ дар ҳаёт ин гуна таҳқирро ҳис надоштам. хам шуда хостам аз фарш либосамро бардорам. лек дастонам то ҳадде меларзиданд ки матои тунукро дошта наметавонистам. ноилоҷ бо рӯймоли шол худро печондам. гирьякунон ба зур нафас кашон нимбараҳна аз ҳуҷра ҷаста баромадам ва аз муҳаббати ӯ ки акнун дарк намудам танҳо дар тасаввуротам вуҷуд дорад дурӣ меҷустам. аз он лаҳза дигарбора Шамсро боре надидам ва аз ҳуҷра ман ҳам маротибае берун нашудам. шабу рӯз дар бистар хобида ёрое аз ҷо бархостан надоштам. ҳафтаи сипарӣ гашт. пас он ҳафтаи дигар. билохира ҳисоби рӯзро фаромӯш кардам. қувва ҷисмамро ба тамом тарк дошт. ҳаргиз намеандешидам ки марг ҳам бӯй дорад. илова бар он бӯи тез, чун занҷабили намакӣ ё сӯзанбарг. танҳо боз ҳам талху тез, аммо форам. замоне онро ҳис намудам ки ба ҳуҷраам ворид шуда, чун тумани ғафз маро пӯшонд. маро табларза фаро гирифту беҳуш гашта ҳазён мегуфтам. ба аёдат дӯстону ҳамсоягон зиёд омаданд. ҳера аз болинам дур намерафт. чеҳрааш хокистарӣ гаштаю чашмонаш фурӯ рафтанд. гавҳар бошад аз тарафи дигари кат истода табассуми зебо дошт ки дар гӯнаҳояш чуқуричаҳо ба назар мерасад. бидъаткори лаънатӣ, нидогар Сафия, дили духтари бечораро шикаст. ҳамаш аз пушти вай. хостам ба ӯ эътироз кунам, аммо овоза маро тарк карда буд. чаро ин тавр мегӯӣ? изҳор дошт Ҳера. ҳамаш дар дасти худованд. магар одами хокӣ қудрати офаридгорро дорад? аммо ба Ҳера касе аҳамият намедод. ман бошам дар чунин вазъе будам ки касеро ҳам бовар кунонда наметавонистам. ба ҳар ҳол зуд дарк намудам чизе ки ҳам мегуфтам натиҷа якхела мебуд. дар бемории ман нафароне ки Шамсро чашми дидан надоштанд боз баҳонаи дигар барои бадбинӣ дарёфтанд. лек ба ҳамаи ин нигоҳ накарда аз дӯстдориаш даст кашида наметавонистам. билохира ба вазъе афтодам ки ҳамаи рангҳо ба назарам яксон ба як ранги сафед табдил ёфтаю овозҳо бошад ба ғуввоси якмарон. дигар одамонро шинохтаю суханҳоро фарқ карда наметавонистам. намедонам Шамс ба аёдат омад ё не, аз афташ не. ҳатто агар инро мехостам занҳо ӯро ба ҳуҷра роҳ намедоданд. ё шояд омада назди кат нишаста соатҳо най навохта бошад ва аз дастам дошта бароям дуо кардааст. бисёр мехостам ба ин бовар кунам. ҳамин тавр ё не, дигар ин аҳамият надошт. аз ӯ дар ғазаб ва хафа нашуда будам. ин нишонаи ҳақиқии некӣ ва тасаллияти худованд ва шар ба ҳама амалҳо буд. дар паси ин ҳама муҳаббати зебо ноҳуфта буд. пас аз 10 рӯзе ки худро оростаю хушбӯй зада назди Шамс ҳозир шудам, пас аз 10 рӯзе ки бемор гардидам, ман дар дарёи бехудӣ афтода дар ризояти том бо қалби хеш шино доштам. эҳсос доштам шояд ин тиловати амиқи Қуръон ҷуръаи абадӣ бошад. маҷро маро аз ҳаёт ба марг мебурд. Элла, Бостон, 3 июли соли 2008. Бостон ҳаргиз чунин зиндаю чунин дилрабо ба назар нарасида буд, меандешид Элла. наход то кунун нисбати зебоии шаҳр ӯ нобино шуда бошад. азиз дар Бостон 5 рӯз сукунат варзид. ба ҳар рӯз Элла аз Нортгемптон
ба Бостон сафар дошт то бо ӯ вохӯрад. ҳарду дар тарабхонаи итолиёи хурд субҳона хӯрда, пас аз тамошои осорхонаи санъати зебоӣ муддати тӯлонӣ дар боғҳои Бостон Комон ва Уотерфронт сайругашт доштанд. дар боғи ҳайвонот наҳангҳоро тамошокунон дар қаҳвахонаҳои Гарвард Сквер қаҳва нӯшиданд. иловатан эшон боз ким чизеро гарму ҷӯшон муҳокима карданд. масалан, ошхонаи кишварҳои гуногун, тарзҳои зикр, фарҳанги мардумони таҳҷои ҷазираҳо, асарҳои готӣ, омӯзиши паррандаҳо дар табиат, боғдорӣ, парвариши зироятҳо, шаҳри хобҳо ва ин ҳам дар ҳолати суханҳои якдигарро буриданд. эла ёд надошт ки то кунун ин қадар зиёд ҳарф зада бошад. ҳини дар кӯча будан саъй доштанд ки ба якдигар даст нарасонанд, аммо дар ин маврид ҳам ба ҳолатҳои ногувор меафтиданд. эла ба фикр оғоз намуд ки чаро аз дасти якдигар дошта наистанд. ногоҳ дар ботинаш ҷасурӣ бедор гашт ки то кунун пай намебурд. ӯ дар кӯчаю хиёбонҳо ва тарабхонаҳо аз дасти азиз дошта ӯро мебусид. барояш фарқ надошт ки онҳоро мебинад, балки ҳатто хоҳиш дошт дуяшонро якҷо бубинанд. чанд маротиба якҷоя ба мусофирхона баргаштанд ва ҳар дафъа то ҳадде наздик буданд ки мебоист ишқварзӣ намоянд, лек ин рух надод. субҳи он рӯз азиз мебоист ба Амстердам бармегашт. ҳарду ба ҳуҷраи ӯ баргаштанд. он ҷо ҷомадон меистод, чун ёдраси ногувор аз ҷудоӣ дар пеш истода. ман бояд ба ту чизе бигӯям, гуфт Эла. аз ҳафташ хеле вақт аст ки чунин ният дорам. азиз як абрӯяшро боло бардошт. ман ҳам бояд ба ту чизе бигӯям, бо овози ошуфта изҳор дошт ӯ. набошад аввал ту? не, аввал ту. ҳамоно бо табассум каме аён Эла побанди андешо чашмонашро поён кард. ҳанӯз то омаданат ба Бостон ҳамроҳи Дэвид боре бегоҳ суҳбати тӯлонӣ доштем. ба ясту пурсон шуд. тавре мефаҳмӣ ӯ бе иҷозат почтаи маро мехондааст. рости гап, аз чунин кирдораш сахт ба ғазаб омадам. лек ҳақиқатро барояш баён надоштам. яъне ҳақиқатро дар бораи ҳардуямон. Эла бо ҳарос чашмонашро боло кард. намедонист азиз ба гуфтаҳои минбаъдаш чӣ гуна баҳо хоҳад дод. хулоса ба шавҳарам гуфтам ки марди дигарро дӯст медорам. аз берун овози гӯшхароши мошини сӯхтор хомӯшкунак шунида шуд ки дигар овозҳоро пахш дошт. эла хатарро эҳсос кард, лек дар нимароҳ истодан намехост. шояд писандат наафтад, медонам. дар ин хусус хуб фикр кардам. лек хоҳиш дорам ҳамроҳат Амстердам равам. азиз назди тиреза омаду ба берун дида дохт ки он ҷо чӣ рух медиҳад. на чандон дур болои яке аз биноҳо дуди сиёҳи ғафз ба ҳаво хест. азиз хомӯшона барои мардуми ин бино дуо кард. пас он оҳиста ба сухан даромад. эла таассуроти аҷибе эҳсос намуд ки гӯё азиз ба мардуми шаҳр муроҷиат дорад. шод хоҳам буд ки агар туро ба Амстердам ҳамроҳ гирам, лек барои хушбахтият кафолат дода наметавонам. ту чиҳо мегӯӣ? бо тарс пурсид эла. ӯ наздаш омаду нишаст. дасташро бо дастонаш гирифту мушаввашона молиш дода гуфт. ҳине бори нахуст бароям нома навиштӣ? дар ҳаётам давраи хеле душвор буд. ту гуфтан мехоҳӣ ки дар ҳаётат зани дигар ҳам ҳузур дошт? не, ҷонакам, не. азиз писханд зад, лек дарҳол чеҳраи ҷиддӣ ба худ гирифт. ҳаргиз ин тавр нест. боре аз хусуси 3 давраи ҳаётам ба ту навишта будам. ёд дорӣ? 3 ҳарфи аввал дар вожаи Суфӣ. аммо ту боре ҳам аз хусуси давраи 4 пурсон нашудӣ. ҳарчанд худам низ мехостам аз ин хусус бароят қисса кунам. аммо на ҳама корҳоям табдил буд. лек вохӯрӣ бо ҳарфи И вуҷуд дошт. мехоҳӣ бишнавӣ ки он чӣ тавр рух дод? бале, посух дод Эла ва тарс дошт ки шояд бишнавад. бале, мехоҳам. дар ҳуҷраи мусофирхона ҳамагӣ чанд соат пеш аз парвоз ба Амстердам азиз ба Эла қисса кард ки чӣ тавр ӯ соли 1977 аҳли тасаввуф гашта ба худ номи нав гирифт ва бо ин таври худаш андеша дошт ки тақдири навро соҳиб гардид. вай дар 6 қитъаи олам дӯстонро пайдо кард. чунон дӯстони наздике ки барояшон чун узви оила шуд. ба он нигоҳ накарда ки азиз дигарбора оиладор нашуд, вай падархони 2 сағира дар Аврупои Шарқӣ гашт. ҳаргиз гарданбандеро дар шакли хуршед аз тан ҷудо намекард, то ин ки пайваста аз Шамси Табризӣ барояш ёдовар бошад. азиз ҳамеша саёҳат карда дар шакли анъанаҳои аҳли тасаввуф баъзу қиссаҳо баён мекард. 2 сол пеш аз хусуси беморӣ барояш аён гашт.
ҳамаш аз варамитаги каш рух дод, ки ӯ бадбахтона хеле дер огоҳ ёфт. Варам яке аз шаклҳои марговари саратон маҳсуб меёфт. духтурон гуфтанд, ки шакли варам барояшон писанд нест, лек ба ҳар ҳол ташхис бояд гузаронд, то хулосаи дақиқ баровард. ҳафтаи пас ба ӯ хабар доданд, ки варам ба узвҳои даруна таъсир расондааст. он замон Азиз 52 сол дошт. ӯро огоҳ намуданд, ки агар зиёд умр бинад, то 55 тамом. лабони Эла пирпиркунон ба ларзиш даромаданд. гӯё чизе гуфтан мехост, лек суханҳо аз забонаш нияти баён надоштанд ва даҳонаш чун дар биёбон хушк гардид. ду донаи ашк аз гунаҳҳояш поин шорид, аммо ӯ сай дошт онҳоро дарҳол пок созад. Азиз ба гуфтораш идома бахшида ҳар як калимаро устувор баён дошт. ӯ иброз намуд, ки баъдан дар рӯзгораш давраи нав бо ибораи дигар нисбатан бештар самаровар шурӯъ ёфт. дар рӯи замин маконҳое мавҷуд буд, ки майли ба он ҷойҳо рафтан дошт ва ӯ сараввал усули ба он ҷойҳо рафтанро дарёфт. дар Амстердам ҷараёни аҳли тасаввуфро бо шӯъбаҳояш дар ҳар гӯшаи олам таъсис дод. ба сифати найнавозии ҳаваскор ҳамроҳи суфиёни машоқ дар Индонезия ва Миср барномаҳои созу суруд ташкил кард. ҳатто бо гурӯҳи суфиёни мусулмон ва яҳудиён дар Кордоваи Испания албоми созу сурудҳоро ба таб расонд. пас он ба Марокаш баргашта ба манзили суфиёне, ки бори нахуст бо эшон вохӯрда буд, ташриф овард. устод Самуд Кайҳо афтида буд ва сари манзилаш Азиз аз оятҳои Қуръони Карим пораҳо қироат намуд. пас он аз ҳаёти фаъолона канор рафтам, то асаре нависам, ки Кайҳо ҳаваси навиштанашро доштам. ба Эла чашмакӣ зада гуфт Азиз. аммо пайваста ба таъхир мегузоштам, шояд аз танбалӣ ё тарсуӣ, медонӣ чӣ? Кайҳо навиштан мехостам. аз сарро ширки ширин номида ба яке аз оҷонсиҳои амрикоӣ фиристодам. интизори ягон чизи хуб нашуда ба ҳама гуна натиҷа омода будам. ҳафтаи пас бошад, аз номи бонуи асрорноке аз Бостон номаи пуртаҳрик гирифтам. Эла табассуми хешро пинҳон дошта натавонист. ин табассуми дилсӯзона, дарднок ва меҳрубононае буд. Азиз баён дошт, ки аз он лаҳза вай чун пештара буда наметавонист. аз одами маҳкум ба марг гӯё дар лаҳзаи начандон мувофиқ ба дилдода табдил ёфт. ҳама чизи то ин дамуҳим ба ногоҳ давр заду ба печутоб даромад. маънавиёт, ҳаёт, марг, эътиқод ва муҳаббат, ин ҳамаро вай дубора аз риштаи андеша гузаронд. акнун ҳоло мурдан намехост. марҳилаи ниҳоии ҳаёташро бо ҳарфи «и» аз вожаи суфӣ ишора намуд. ва иқрор шуд, ки ин марҳила ба ғоя душвор афтод. зеро тамоми ихтилофи ботинро пушти сар намуда, хешро инсоне аз ҷиҳати маънавӣ камолёфта меҳисобид. тасаввуф пеш аз марг фафтиданро ёд медиҳад. ва ман қадам аз паси қадам ин ҳама марҳилаҳоро гузаштам. ҳина пиндоштам, ки ҳамаро пушти сар кардам. қариб аз ҳеҷ куҷо зане пайдо гардид. ӯ ба ман менависаду ман посухаш медиҳам. пас аз ҳар номаи электронӣ нафас ба дарун гирифта интизори номаи навбатии ӯям. суханҳо аз маъмули дида гаронарзиш мешаванд. ҳама ба фазои холӣ табдил меёбад, ки мебоист ҳарфҳои деринтизор пайдо шаванд. ногоҳ дарк мекунам, ки мехоҳам ин занро хубтару беҳтар донам. лозим аст бо ӯ вақти хеле ва хеле зиёдро гузаронам. бароям умрам нокифоя аст. ҳис мекунам, ки аз марг ҳарос дорам ва кадом ҳиссае аз ман омода аст зидди худованде, ки ман эътиқод дораму хешро фармонравояш меҳисобам, исьён намояд. охир мо ҳанӯз вақт дорем ку, дубора соҳиби овоз шуда гуфт Эла. табибон аз хусуси 16 моҳ ҳарф мезананд. қатъи изҳор намуд Азиз ва сай дошт ба назар бепарво намояд. шояд онҳо хато кунанд ё шояд ҳақ ҳам бошанд. намедонам. гӯш кун Эла, ба ту танҳо имрӯзро пешниҳод карда метавонам. ин ягона чизе, ки бо ман аст. хулоса на танҳо ман, умуман ҳамагон оянда надоранд. танҳо бо имрӯзанд. бароям писанд аст, ки чизеро тасаввур намоем. Эла чашмонашро пӯшиду хам шуд. гӯё мадор надошт, ки рост бистад. бо нотавонӣ мубориза бурда, лек дошт карда натавонист ва ба гирья даромад. хоҳиш, гирья накун. дар олам аз ҳама беш мехостам, ки ҳамроҳ ба Амстердам парвоз кунем. мехостам бароят изҳор дорам. биё якҷоя дар гирди олам давр бизанем. кишварҳои зиёдро дида бо мардумони гуногун вохӯрем ва якҷоя ба эҷоди офаридгор қоил шавем. ин бароям писанд аст. табассум намуд Эла ва ба тифле монанд шуд, ки барояш бозичаи пешниҳод месозанд, то ин ки хомӯш бошад. гирья накунад. чеҳраи Азиз тира гашта, ҷониби тиреза гашт. ман бошам метарсам.
метарсам ки ба ту ҳатто даст расонам. дар хусуси дигар чиз бошад ҳоҷати гап ҳам нест. чӣ тавр аз ту хоҳиш карда метавонам ки оилаатро партофта бо ман бошӣ, дар ҳоле ки худи ман оянда надорам? эла маъюс гашт, вале ба ҳар ҳол пурсид: чаро мо ноумед шавем? ту метавонӣ бо беморӣ мубориза барӣ. ту инро баҳри ман бояд бикунӣ, аз барои дуямон. хайр, чаро мо бояд мубориза барем? эътироз дошт азиз. мо доимо аз хусуси мубориза манаҳ мезанем. аз мубориза бо буҳрон, бемориҳои масунияти бадан, саратон, аз хусуси ришваситонӣ, ифротгароӣ, ҳатто аз вазни зиёд. магар роҳи дигар нест? ман аҳли тасаввуф нестам. дарҳол бо овози бегонаи ҳиросӣ посух дод эла. дар майнааш аз хусуси падари фавтидааш ки худкушӣ карда буд, аз дарди аз дастдиҳии наздикон, аз надомату солҳои нофаҳмӣ, аз ёдоштҳои беохири дардовар ва андешот ки агар вазъият ба таври дигар сурат мегирифт. медонам ту суфӣ нестӣ, писханд зад азиз, ва ту ҳам набояд аҳли тасаввуф бошӣ. хубаш орум миша. ин ягона чизест ки аз ту хоҳиш дорам. ту чӣ гуфтан мехоҳӣ? чанд муддат пеш аз ман пурсида будӣ ки худро шамс намеҳисобӣ? ёд дорӣ? ту гуфта будӣ ки ман ба ӯ монандам. хеле шод шудам ки инро шунида будам. лек афсӯс шамс нестам. ба пиндорам ӯ шахси хеле мӯътабар буд. лек ту метавонӣ румӣ шавӣ. агар иҷозат диҳӣ, муҳаббатро фаро гираду тағйир диҳад. аввал бо ҳузури хеш, пасон бо ғайби хеш. ман шоир нестам. румӣ ҳам шоир набуд, лек шоир шуд. ту намефаҳмӣ. аз барои худо, охир ман як кадбонуи оддӣ, модари 3 фарзандам. бонг зад эла ва ба зур худро даст гирифта тавонист. мо онем ки ҳастем, пичиро зад азиз, ва ҳамаи мо тағйир меёбем. ин саёҳат аст. ту ин саёҳатро анҷом дода метавонӣ. агар ту бо ғайрат шавӣ, ман ҳам бо ғайрат хоҳам шуд. билохира мо ба куния меравем. онҷо мурдан мехоҳам. эла оҳи сар кашид. бас аст. азиз хеле ба эла дида дохт. пас он чашмонашро поин афканд. дар чеҳрааш ифодаи дигар зоҳир гашт. дар овозаш бошад бегонагӣ. гӯё дар ҷои тамоман дур ҳузур дошт, чун барги хушк бо вазиши шамол ҳаракат дошта. боз чизи дигар эла, оҳиста гуфт ӯ. ту метавонӣ ба манзилат баргардӣ, назди фарзандон. инро ту бояд ҳал кунӣ, ҷонакам. чизеро ки интихоб накунӣ, ба эҳсоси ман таъсир намерасонад. ман ҳамеша туро дӯст хоҳам дошт. сулаймони майзада, куния, марти соли 1248. ба пиндори ҳушёрон, майзадаҳо тамбалхуҷаю ягона коре ки онҳо метавонанд ин нӯшидану нӯшидан. аҷаб фаҳмише. ҳарчи бештар нӯши ҳамон қадар дигар ёрои ҳаракат нахоҳӣ дошт. мо тамоми оламро болои китфони хеш мекашем. шалпару норизо аз тамоми олам сарамро болои миз гузошта ғанабам бурдааст. ана дар чунин маврид он хоби беҳад нохушро дидам. дар кадом кӯчаи ношиносе аз пасам наргови азимҷусаи сиёҳтоб таъқиб дошт, чун шайтони бадҷаҳл. саъй доштам аз он халос ёбам. аз миёни бозор давида болои рафо парида мегузаштам. ба савдогарон бархӯрда ҳисси бадбинии атрофиёни дар бозор бударо ба вуҷуд меовардам. ҳини давидан гузаргоҳе ба чашмам бархӯрд. худро бар он ҷо гирифтам. лек он ба кӯчаи сарбаста бурда расон. дар сарбастагӣ ба тухми азимҷуса бархӯрдам. тухм мисли хона калон буд. ногоҳ тухм кафиду аз дохилаш чӯҷаи бағоят бад шакли намнок берун шуда гирифт. хостам аз ин макон фирор намоям. лек дар осмон мурғи калон, модари чӯҷа падид омад. мурғ ба ман тавре нигоҳ дошт ки гӯё дар падшаклии чӯҷааш ман гунаҳкор бошам. мурғ поин шудан гирифта, нули тез ва чанголҳои боз ҳам тезашро ҷониби ман рост кард ва дар ин ҷо ман аз хоб бедор шудам. чашмонамро кушода ҳис кардам ки паси миз хобам бурдааст. даҳонам таъмаи мехчаи зангзадаро дошт. аз ташнагӣ гӯё ки ҷонам мебаромад. лек ба ҳар ҳол ҳавсалаи ҳаракат кардан надоштам. сарамро набардошта боз ҳам ба кадом ҳолати беҳудӣ ғутавар шуда ҳамзамон шавқуни майкадаро гӯш доштам. пас он шунидам ки на чандон дур баҳс доранд. шавқуни овозҳо гоҳ наздик мегашту гоҳ дур. ниҳоят пай бурдам ки паси мизи ҳамсоя баҳс идома дорад. ҳамин ки хостам ба нафарони гапзананда нигоҳ афканам, ба самам калимаи куштор расид. сароғоз ба ин гуфторҳо чун ҳазёни мастона муносибат доштам. чӣ гапҳое ки намешунавӣ дар майкада? вақте одат мекунӣ, пас сарфаҳм хоҳӣ рафт ки ин ҳама гуфтаҳоро чун ҳақиқат бояд қабул кард.
лек дар гуфтори ҳамсоягонам чизе баён ёфт ки маро ҳушёр намуд ва ман гӯшҳоямро сих кардам. ҳамин ки фаҳмидам онҳо шӯхӣ надоранд ва сухан дар бораи қатли Шамси Табрезӣ меравад, қариб мана ҳам аз даҳон афтад. чун онҳо аз майкада берун шуданд, дигар худро хобида вонамуд накардам. ҷаста аз ҷо бархистам. эй Масеҳ, тез ин ҷо биё, ба мисли ваҳшатзада бонг задам ман. боз чӣ мехоҳӣ? пурсид Масеҳи Давида омада. чаро дод мезанӣ? лек ман чизе гуфта наметавонистам, ҳатто ба ӯ ҳам. нафароне ки дар майкада ҳузур доштанд бароям шубҳанок намуданд. агар ин суиқасд ба ҷони Шамс бошад чӣ? не, даҳонро бастаю чашмонро калон бояд кушод. ҳеҷ гап не, фақат ҳамин ки хӯрок хӯрдан мехоҳам, иброз доштам ман. лутфан шурбо биёр ва дар он ҳарчи бештар сирпиёз андоз. ман акнун бояд ҳушёр бошам. ба тағйирёбии кайфиятам одат карда, Масеҳ бо тааҷҷуб ба ман дида дод, лек суоли зиёдатӣ ба забон наовард. лаҳзаи пас шурбои хушбӯй аз рӯдаю шиканба омодашударо гирифта овард. ба ман сӯхтаю бо шитоб ба хӯрдан пардохтам. ҳине каме вазъам беҳ шуд, аз пайи дарёфти Шамси Табрезӣ шудам. сароғоз ҷониби манзили Румӣ дартоз шудам. Шамсро он ҷо наёфтам. пас он ҷониби масҷид, мадраса, чойхона, нонвойхона, ҳаммом, хулоса тамоми кунҷу канорро дар кӯчаи косибон кофта баромадам. ҳатто чодари лӯлизани кӯҳансолро ҳам хабар гирифтам. ба он хотир ки мабодо Шамс барои табобати дандон ё кинабарорӣ назди ӯ рафта бошад. дар ҳама ҷо ӯро кофтам. ба лаҳза маро даҳшат бештар зер мекард. мабодо дер карда бошам, нахот ӯро кушта бошам. пас аз чанд соат ки дигар куҷо рафтанамро намедонистам, бозпас ҷониби корвонсарой омадам. ботинамро гургон тала доштанд ва ин лаҳза гӯё бо сейре ҳамагӣ ду қадам дур аз дарвозаи корвонсарой қариб буд ки бо Шамс кала ба кала мезадам. салом Сулаймон, аз афташ побанди фикрӣ ҳастӣ? бо табассум пурсид ӯ. худоё, ту зиндаӣ? нидо карда ва ӯро ба оғӯш гирифтам. баъди он ки Шамс аз оғӯшам раҳо ёфт, бо тааҷҷуб нигоҳам афканд. албатта зиндаам, ё ба шабаҳе монандам? ман кӯтоҳакак табассум намудам, сарам дард дошт. дар дигар маврид албатта якду шиша май менӯшидам, то ин ки ҳарчи тезтар бехуд шавам. дӯстам, чӣ гап шуд? саломатият хуб аст? бо изтироб мароғ зоҳир кард Шамс. беихтиёр оби даҳонамро ба дарун гирифтам. агар аз боби суиқасд сухан гӯям, бовар накунад чӣ? шояд пиндорад ки аз нӯшонӯшӣ ба назарам чунин намудааст. аз афта шояд ҳамин тавр ҳам буд. акнун худам ҳам ба ин чандон бовар надоштам. туро нияти куштан доранд, гуфтам ман. намедонам кистанд онҳо, зеро афташонро дида натавонистам. мефаҳмӣ, ман хоб будам, лек ин хоб набуд. яъне ман хоб дидам, лек нахобида будам ва маст ҳам набудам. ҳамагӣ якду ҷуръа. хулоса ки Шамс дасташро болои китфам гузошт. ором шав дӯстам, ман мефаҳмам. мефаҳмӣ? бале, акнун ба корвонсарой дароё, аз боби ман ташвиш накаш. не, ба ҳеҷ куҷо намеравам. ту ҳам намеравӣ, эътироз доштам ман. инҳо одамони ҷиддиянд. ту бояд эҳтиёт шавӣ. назди Румӣ нарав, пеш аз ҳама туро он ҷо мекӯбанд. тарси маро пай набурда Шамс хомӯш меистод. гӯш кун ошно, манзили ман хурд аст, аммо дилат чӣ қадар ки хоҳад метавонӣ он ҷо иқомат ихтиёр намоӣ. ташаккур барои ғамхорият изҳор дошт Шамс. лек ҳамаамон зери назорати худованд қарор дорем. ана яке аз дастурҳо. олам бо қонуни ҳамдигарғунҷоӣ қарор дорад. ҳар қатраи некӣ, ҳар зарраи бадӣ бо ҳам табъам аст. аз суиқасду фиребгариҳо, макорию шайтонгариҳо набояд ҳаросид. агар нафаре дом мегузорад, ӯ бо майлу амри офаридгор амал дорад. яқинан ба ин бовар намо. чизе ки худованд хост, пас ҳамон хоҳад шуд. бо баёни ин гуфтор Шамс чашмакие заду ба нишони видо даст афшонд. ман медидам ки чӣ тавр ӯ ҷониби манзили Румӣ дар кӯчаи ифлос тез гом мениҳад ва ин ба огоҳии ман нигоҳ накарда. қотил, куния марти соли 1248. ҳафтафаҳму аблаҳо. гуфтама, аз қафоям кашола нашаванд. ман ҳамеша корро танҳо ба сомон мерасонам ва хуш надорам вақте фармоишгарон ба корҳоям дахолат месозанд. лек онҳо побанди гуфтаҳои худ ҳангома доштанд. дарвеше ки маргашро бо чашмони хеш дидан мехостанд, гӯё ба таври фавқу зикр тавоност. майлаш, билохира розӣ шудам ман, аммо ба чашмонам натобед, то дами кори дарвеш яктарафа нашавад. онҳо розӣ шуданд. акнун 3 нафар шуданд. 2 нафарро пеш дида будам. дар вохӯрии охирин бошад, боз инаш илова гардид. чун нафарони пешин ҷавону асабонӣ. ҳар се чеҳраҳои хешро бо рӯймолчаҳои сиёҳ пӯшонданд. гӯё бароям ягон фарқе дошта бошад.
нимашаб назди манзили Румӣ расидам. аз тавораи сангин хез зада вориди ҳавлӣ шудам. он ҷо паси буттаҳо паноҳ бурдам. шармоишгарон боварам кунонданд ки Шамс одате дорад пеш аз он ки таҳоратро ба ҷо орад ҳар шаб рӯи ҳавлӣ машғули зикр мегардад. хулас маро лозим буд интизор шавам. обу ҳавои шамолдор ва ба ин фасли сол нисбатан сард ҳукм дошт. шамшере ки ба даст доштам вазнин ва сард буд ва ду шадаи марҷонӣ ки дасташро зеб медод панҷаҳоямро хеле дардовар фишор доштанд. барои эҳтиёт ҳамчунин як ханҷари на чандон калони ғилофдор бо худ гирифта будам. маҳтобро ғубори сафеду кабутоб фаро гирифта буд. дар дуриҳо ҳайвоноти ваҳшӣ овоз додаю улос мекашиданд. шамол бо худ накҳати маҳмуркунандаи гулҳои садбаргро меовард. аҷиб ки ба ногоҳ ҳолати нохуб фароям гирифт. ҳанӯз ба ин ҷо наомада кайфиятам чандон хуш набуд. акнун вазам тамоман бад гардид. паси буттаи садбарг дар пардаи хушбӯи ширин паноҳ бурда ҳарчанд сай доштам хоҳиши даст кашидан аз куштор ва ба куҷои гурехтанро дар вуҷудам нест карда наметавонистам. аммо ба қавлам устувор будам. надонистам чӣ қадар вақт гузаштааст. пилкҳои чашмонам вазнинӣ доштанду пайваста хамёза мекашидам. ҳин шиддати шамол афзоиш ёфт. бо кадом сабаби бароям номаълум ба сарам хотираҳо фурӯ рехт. хотираҳои тираю таъзиқовар аз хусуси ҷумла одамоне ки ба қатл расонида будам. ҳаргиз чунин ҳолати ногувор ба сарам нарехта буд. гузаштаро ба ёд оварда ҳаргиз асабонӣ намешудам. албатта буданд рӯзое ки побанди фикрҳои машғул мегаштам, лек асабӣ шудан? ба хотири хешро рӯҳбаланд намудан ба ҳуштак кашидан пардохтам. ин ҳам ёрӣ нарасонд. нигоҳамро ба дари қафо духта пичиро задам. барохир Шамс, маро маҷбур насоз, интизор шавам, ба ҳавлӣ баро. на овозу на ҳаракате, ҳеҷ чиз. ногоҳ сим боридан гирифт. аз он ҷое ки ман меистодам аз пушти девори ҳавлӣ ҳам атроф хеле хуб ба чашм менамуд. ниҳоят шохнам гирифт. кӯчаҳо ба дарёҳои тезҷараён табдил ёфтаю ман ба тамом тар шудам. лаънат ба ҳамааш, тоқат накардам ман. лаънат бод. ният доштам кушторро ба шаби дигар гузорам. якбора овози сахт ба самам расид ки резиши баланди чакраҳои боронро ба бому роҳҳо пахш карда тавонист. касе рӯи ҳавлӣ баромад. ӯ Шамс буд. дар даст чароғи равғаниро дошта рост ҷонибам меомад. ҳамагӣ чанд қадам дуртар назди буттае истод ки пасаш пинҳон будам. аҷаб шаби зебое изҳор дошт ӯ. бо аззобе изтиробамро боз дошта чуқур нафас гирифтам. наход ӯ танҳо набошад, ё бо худ гапзанон дорад, ё медонад ки рӯи ҳавлӣ интизори ваям, лек инро аз куҷо дониста бошад. сарам аз фикрҳои мағшуш қариб мекафид. пас он фикре ба сарам омад ки аз он маро даҳшат фаро гирифт. ба шамоли сахт нигоҳ накарда чӣ тавр чароғ дар дасташ фурӯзон аст. ҳамин ки аз ин хусус меандешидам дар пуштам мурғак давид. гуфторҳои гуногун дар бораи Шамс ба ёдам расид. ӯ аз соҳири бохабар аст. одамон нақл доштанд ки ҳамагӣ якчанд тори риштаро ба либосҳояш бастаю дуо хонад одамро ба хари ҳангосӣ ё муши парон табдил дода метавонад. албатта ба ин сафсатаҳо боварам набуд ва нияти бовар кардан ҳам надоштам. лек ба чароғи хомӯшнашавандаи дасти Шамс нигариста баданамро ларза фаро гирифт. замоне дар Табриз устоде доштам. чароғро ба замин гузошта ба гуфтор даромад Шамс. ӯ бароям он чиро омӯхт ки барои ҳама корҳо вақт кифоят хоҳад кард. ин яке аз дастурҳои охирин аст. чӣ гуна дастурҳо? чӣ гуна муаммоҳо? ман бояд дарҳол ба хулосае биёям. ё аз паси бутта бароям, ё интизор шавам ки пушташро ба ман баргардонад. ин корест ӯ накарда ҳам метавонист. агар ӯ донад ки ман дар паҳлӯям, пас дигар ҳоҷати пинҳон шудан нест. агар надонад, пас дақиқ ҳисоб бояд кард ки аз камин кай берун шавам. ва ин дам суроби 3 нафарро пай бурдам ки пушти девор пинҳон шуда буданд. аз афташ огоҳ набуданд ки чаро кушторро кашол медиҳам. дастури 37. ба гуфтораш идома бахшид Шамс. худованд вақтро дақиқ ба ҳисоб гирифтааст.
тартиботи вай чунон саҳеҳ аст ки ҳама корҳо дар рӯи замин дар вақти муайян шуда рух медиҳад. На дақиқаи дер ва на дақиқаи барвақт. соат барои ҳама бе истисно тиқ-тиқ мезанад. ба ҳар одам барои дӯст доштану фафтидан вақт муайян шудааст. билохира бароям аён шуд ки ӯ бо ман гап мезанад. вай медонист ки ман дар паҳлӯям. ӯ инро ҳанӯз то ба ҳавлӣ баромаданаш пай бурда буд. дилам сахт ба тапиш даромад ва чунон эҳсосе фароям гирифт ки гӯё дар атроф барои нафаскашӣ ҳаво намонда бошад. дигар пинҳон шудан маъно надошт. рост шуда аз паси бута баромадам. борон якбора аз боридан боз истод. тавре якбора ба боридан оғоз карда буд ва сукунат фаро гардид. ҳарду рӯ ба рӯи якдигар меистодем. қотил ва мақтул. новобаста ба вазъи ваҳшиёна, ҳама чиз гӯё осоиштаю табиӣ буд. шамшерро берун кашида қулочкашон зарба задам. лек дарвеш бо чунон чолокии зарбаро рад намуд ки ман ҳаргиз интизор набудам. хостам дубора шамшер бизанам. ин дам шавқуне бархосту гӯё аз ҳеҷ куҷо 6 нафар пайдо шуданд. калтаку наиза ба даст эшон ба дарвеш ҳамла оварданд. зафташ мардони ҷавон бо худ ошноҳоро оварданд. ҳама бо ҳам омезиш ёфтаю ба замин ғалтиданд. боз ба по хестаю боз ба куҷое меафтиданд. ҳайрону ба ғазаб омада ба рӯйдод назорат доштам. ҳаргиз чунин созгор наафтода буд шоҳиди кушторе шавам ки барои он ҳаққам пардохт карда бошанд. аз рафтору беҳавоии ин се ҷавон то ҳадде ба ғазаб омадам ки метавонистам дарвешро наҷот бахшаму худи эшонро дурустака куфта монам. лек андак пас яке аз ҳамлагарон бехудона дод зад: ёрӣ диҳед! калаи шағол тезтар! ӯ моро мекушад! пас ман тезтар аз барқ шамшерро як су партофта ханҷарро аз ғилоф берун кашидаму ҷониби пархошгарон тохтам. 6 нафар дарвешро ба замин пахш доштанд ва ман ханҷарро ба дили ӯ халондам. ҳамешагӣ яххирос шунида шуду халос. дарвеш ҳатто ҳаракате ҳам накард. ҷасади беҷонро якҷоя бардоштем. аҷиб ки хеле сабук будааст. онро ба чоҳ партофтему интизори шунидани шалапоси об будем. аммо чизеро нашунидем. ҷин занад. тоқат карда натавонист яке аз қотилон: чӣ, магар ӯ дар чоҳ нест? дар чоҳ аст, дар чоҳ. дигар саъй дошт ӯро ором созад. охир ба берун баромада наметавонад ку? ҳама тарсид. ман ҳам. шояд ӯ ба чангаки танаи девор часпида бошад. таклиф намуд савуми. ин фикри солим буд. мебоист баёни оқилонаеро дарёфт. ва мо хушнудона якдигарро оғӯш гирифтем. ҳарчанд хуб медонистем ки дар танаи девор чоҳ чангаке вуҷуд надорад. намедонам чӣ вақт он ҷо ҳузур доштем. сай мекардем ба чашмони якдигар нанигарем. шамоли сард рӯи ҳавлӣ хазонро чошу пош дошт. дар баландии осмон тирагии сиёҳи кабутоб ҷои хешро ба нурҳои лоҷувардии хуршеди тулукунанда мегузошт. аз афташ рӯи ҳавлӣ муддати тӯлонӣ ҳузур доштем, то даме ки дари қафо кушода ва дар даромадгоҳ нафаре пайдо нагашт. дарҳол вайро шинохтам. ӯ Мавлоно буд. ту кистӣ? нидо кард ӯ ва дар овозаш изтиробро пай бурдам. Шамс, ту дар куҷоӣ? ҳамин ки нави дарвеш гуфта шуд, мо ҳама рӯ ба фирор овардем. 6 нафари мо аз болои девор хез зада ғайб гаштанд. ман бошам ханҷари миёни ифлосиҳои паси бута афтидаро ҷустуҷӯ доштам. мефаҳмидам ки сонияе набояд таъхир кард, лек назди васваса тоб дошта натавонистаму қафо тоб хӯрдам. дидам ки румӣ рӯи ҳавлӣ равон аст. пас он тарафи чап ҷониби чоҳ роҳ гирифт. гӯё нафаре самти ҷустуҷӯро барояш баён дорад. ба пеш ёзида ба чоҳ нигоҳ афканд. чанд дақиқа дар ин ҳолат биистод, то даме чашмонаш ба торикӣ одат накарданд. сипас қафо баргашту ба зону афтод. бо муштон ба синааш куфта бехудона фарёд баровард. ӯро куштанд. онҳо Шамси маро куштанд. ман аз болои девор парида гузашта ханҷар ва дарвеши хунолудро аз ёд баровардам ва ба давидан пардохтам. чунон давидам ки дар умрам боре ҳам ба ин тарс надавида будам. Эла, Нортгемптон, августи соли 2008. пурнакҳату офтобӣ буд он рӯзи моҳи август. рӯзи монанд ба рӯзҳои дигар. Эла саҳар аз хоб хист. барои аҳли байт субҳона омода кард ва назора дошт ки ҳар кадом аз паси корҳои хеш бишаванд. яке ба ҷои кор, дигарон ба маҳфилиҳои шоҳмоту теннис ва таълимгоҳ. пас он ба ошхона баргашту китоби ошпазиро даст гирифт, то номгӯи таомҳоро барои нимрӯзӣ интихоб намояд. то нимрӯзӣ Эла машғули пухту паз гардид. ҳине ҳама чиз омода гашт. зарфҳои беҳтаринро берун овард. табақчаҳо паҳн намуда,
саҷоқҳоро дар ҳар гӯша ниҳод, мизро бо гулҳо оро бахшид. фикр кард ки шамъҳоро фурӯзон намояд, лек аз райаш гашт. беҳтараш ҳама тавре бошад ки мавҷуд аст. пас он ҷомадонро даст гирифт ки пешакӣ омода карда буд ва аз манзил берун омад. дар роҳ яке аз дастурҳои Шамсро пичирӯзанон такрор намуд. ҳаргиз дер нахоҳад шуд ки аз худ пурсиш намоӣ. омодаам ки рӯзгори хешро тағйир диҳам. омодаам ки худ тағйир ёбам. дар ҳаёт ҳатто агар як рӯз ба дирӯза монанд бошад ҳам, дар он хубие нахоҳад буд. ҳар лаҳза бо ҳар нафас инсон бояд таҷдид ёбад. танҳо як усули бунёди ҳаёти нав мавҷуд аст: мурдани пеш аз марг. Аловуддин, Куния, апрели соли 1248. танҳо пас аз 3 ҳафтаи марги Шамс билохира ҷуръат кардам назди падар рафта бо вай суҳбат намоям. ӯ дар китобхона танҳо менишаст. чун муҷассамае аз гашт сохта шуда ба назар беҳаракат менамуд. танҳо сояҳо дар чеҳрааш ҳаракат доштанд. падар, мумкин аст бо ту гапзанон намоям? оҳиста чун аз баҳри рӯё берун шуда, ӯ дида ба ман духт, лек чизе нагуфт. падар, медонам меандешӣ ки гӯё дар куштори Шамс даст дошта бошам. аммо иҷозат деҳ бароят арз намоям ки ногоҳ падар ангушташро боло бардошта сухани маро бурид. суханоне ки дуямонро бо ҳам мепайваст хушк шуданд. аз ту чизе шунидан намехоҳам ва ба ту ҳам гуфтание надорам, арз дошт ӯ. хоҳиш, ин тавр нагӯй. иҷозат де ман фаҳмонам, бо овози ларзон иброз доштам ман. қасам ба номи худованд ин кори ман нест. одамонеро ки ин корро анҷом додаанд медонам, аммо ман даст надорам. писарам, бо суханамро бурид падар ва андӯҳ дар овози ӯ ба оромӣ сар табдил ёфт. гӯё ҳақиқати пурдаҳшатро аллакай медонист. ту мегӯӣ ки ин кори ту нест? пас аз куҷост хун дар астари пироҳанат? ба худ ларзида беихтиёр ба бари пироҳанам дида духтам. магар ин дуруст аст? наход изи хун аз он бегоҳ то ҳол боқӣ монда бошад. ман дубора ба канори пироҳан остин нохунҳоям назар афкандам. ҳине сарамро боло бардоштаму нигоҳам ба нигоҳи падар бархӯрд. ин лаҳза дарк намудам ки ӯ маро дар доми моҳирона сохтааш дастгир намуд. беэҳтиётона ба пироҳан нигоҳ афканда худро ошкор кардам. ҳамааш дуруст аст. он бегоҳ дар майхона ҳузур доштам ва ин ман ба қотил фаҳмондам ки Шамс одат дорад ҳар бегоҳ рӯи ҳавлӣ машғули зикр шавад. ва пас он ҳине ки Шамс зери борон бо қотили худ суҳбат дошт, ҳамроҳи нафароне будам ки деворро убур намуданд. баъди он ки акнун имкони қафо баргаштан набуд, қарор додем амал кунем, зеро рафтори қотил ҳам шубҳанок менамуд. пас дигаронро фаҳмодам ки ба ҳавлӣ аз куҷо ворид шудан қулайтар аст. ҳамаш ҳамин. дар куштор ширкат надоштам. нахуст бо Шамс бойбарс ҳамла овард. баъдан ба ӯ иршод ҳамроҳ гардид. пас он дигарон вақте онҳо тарсиданд ки ба чунин амал қодир нестанд, калаи шағғол корро анҷом дод. пас инро борҳо ба хотир овардам. акнун бароям душвор аст бигӯям ки дар асл чӣ тавр буд. танҳо дар хотир мондаасту халос. чанд маротиба ба назар чунин намуд ки Шамс қариб аз дастамон раҳо ёбаду дар торикӣ ғайб занад ва ин рӯё чунон возеҳ буд ки ба он қариб бовар доштам. ҳарчанд Шамс гайҳо байнамон ҳузур надорад, аммо изи ӯ дар ҳама ҷо мушоҳида мегардад. рақсу мусиқӣ, шеър, ҳама чизе ки ҳамроҳаш бояд ғайб мезад, дар рӯзгори мо мавқеи худро дарёфтааст. падар шоир гашт. Шамс ҳақ буд. вақте кӯзае мешиканад, дигараш ҳам пурра намемонад. падар доимо инсоне буд ки қобилияти дӯст доштанро бо худ дошт. ӯ бо тамоми мардум, пайравони адиёни гуногун бо ҳисси эҳтиром муносибат мекард. на танҳо бо мусулмонон, балки насрониёну яҳудиён, ҳатто бутпарастон муомилаи некро ба роҳ монда буд. баъди он ки ба ҳаёти ӯ Шамс ворид гардид, доираи дӯстдоронаш беҳад васеъ гашт. ҳатто пасмондаҳои ҷомеа, танфурӯшон, майзадаю бангиҳо, дуздону гадоён ба он дохил шуданд. аз эҳтимол дур набуд ки ӯ қотили Шамсро ҳам дӯст дорад. танҳо натавонист ки як нафарро дӯст дошта тавонад, фарзанди хешро. Султон Валад, Куния, сентябри соли 1248. бенавоёну сағираҳо, бероҳаю дуздон, майзада, бангию ҳангӣ, ӯ тангаи тиллои хешро ба ҷинояткорон тақсим дорад. пас аз он шаби наҳс падарам куллан тағйир ёфт. ба пиндори ҳамагон
аз андӯҳи зиёд аз ақл гӯё бегона шудааст. вақте мепурсанд ки ба кадом корҳо машғул аст, ӯ қиссаи шоҳи араб Амр улқайсро баён медорад. ӯро ҳама дӯст медоштааст. вай сарватманду назаррабо низ маҳсуб меёфтааст. аммо рӯзе аз рӯзгори серу пур даст кашидаю қабои дарвешӣ ба бар мекунад ва аз он лаҳзот то дами марг дар гирди олам давр мезанад. ана чӣ ҳолат рӯй медиҳад вақте нафаре ба дил наздикатро аз даст медиҳӣ, мегуфт падар. намуди зоҳирии шоҳона ба чанг табдил меёбаду ба олам моҳияти дарвеш зоҳир мегардад. вақте Шамс дар олам нест, ман ҳам вуҷуд надорам. ман дигар устоду воиз нестам. ман таҷассумгари холигиям. ин аст фаною бақои ман. боре дари манзили моро тоҷири Зардинае чеҳра шубҳанок гуфт. ӯ баён дошт ки замоне дар Бағдод бо Шамси Табрезӣ ошногӣ доштааст. пас он овозашро паст намуда қасам хӯрд ки Шамси Табрезӣ зиндаю саломат дар кишвари Ҳинд машғули ибодат аст ва барои бозгашт пайти мувофиқро интизорӣ мекашад. гӯё падар аз ақл бегона шуд. вай тоҷирро пурсид ки бар ивази чунин хабари хуш хоҳони чист. ӯ бошад бешармона изҳор дошт ки ҳанӯз айёми наврасӣ орзуи дарвеш шуданро доштааст, лек зиндагӣ ҷараёни дигар гирифт. акнун хоҳиш дорад камзули чунин шахсияти бузург румӣ чун табаррук барояш арзонӣ дошта шавад. чун инро аз даҳони тоҷир шунид, падарам камзули махмалинро дарҳол аз тан ба дар карду ба китфаш ниҳод. падар, чаро либоси гаронарзишро ба як фиребгар тӯҳфа кардӣ? пурсидам ман пас аз рафтани тоҷири Зардина. охир хуб медонӣ ки ӯ дар ҳар суханаш дурӯғ мегӯяд. ана дар посух падар чӣ гуфт? фикр мекунӣ камзул барои дурӯғаш баҳои зиёд аст? не писарҷон, бовар кун, агар ӯ рост мегуфт ва Шамс дар асл зинда мебуд, пас барои ин ҳаётамро мебахшидам. Румӣ, Куния, 31 октябри соли 1260. вақт гузарон аст. билохира дард ба андӯҳ табдил меёбаду андӯҳ ба хомӯшӣ. хомӯшӣ бошад ба танҳоӣ мубаддал мегардад, ба танҳоӣ беинтиҳо ва чуқур, чун уқёнуси тира. имрӯз санаест ки 16 сол пеш ману Шамс бори нахуст бо ҳам вохӯрда будем. ҳар сол рӯзи охирини моҳи октябр мекӯшам танҳо бошам ва танҳоии ман аз як дафъа ба дафъаи дигар то рафт душвор мегардад. 40 рӯзро паси сар намуда, 40 дастурро фикр карда баромадам. ҳамашро дар ёд дорам ва сарам пайваста бо андешаи оиди Шамси Табрезӣ банд аст. меандешӣ барои зистан дигар дармон ҳам намондааст. меандешӣ равшании ботин хомӯш гаштаю беҳтараш пайваста дар торикӣ бимонӣ. лек вақте дар атроф торикии комил ҳукмфармост ва чашмон барои олам пӯшида шудааст, пас дар дил чашми савум кушода мегардад. ва ин дам дарк хоҳӣ кард ки биноии маъмулӣ бо биноии ботинӣ мухолифат дорад. чашмони мо чун чашмони муҳаббат возеҳу равшан дида наметавонанд. пас аз андӯҳ замони дигар фаро мерасаду инсони тамоман дигар зоҳир мешавад ва дар ҳама акноф одами дӯстдоштаашро меҷӯӣ ки дигар дар ҳеҷ ҷо вуҷуд надорад. ӯро дар қатраҳои об, болои мавҷи хӯрошон, насими субҳгоҳон, ҳавои тозаю беғубор хоҳӣ дид. ӯро дар рамзҳои болои регзорон, дар сангчаҳои хурд ки зери нурҳои хуршед медурахшанд, дар табассуми тифли навзод ва дар гардиши тези хуни ҷисми хеш метавон дид. магар метавон гуфт ки Шамс дигар вуҷуд надорад, дар ҳоле ки дар гирду атроф дар ҳама ҷо вай ҳузур дорад. ҳар рӯз, ҳар дақиқа чархзанон дар ғаму андӯҳ ман аз Шамс ҷудо намешавам. Шамс барои ҳамеша дар қалбам маъво гирифтааст. он ҷо овози Шамсро маҳфуз медорам. аз устоду воизи насиҳатгару пандеҳ ки замоне чунин будам, зарраи боқӣ намондааст. муҳаббат тамоми вуҷуд, рафтору кирдор, одату амалҳоямро фаро гирифтааст. дар лаҳзаҳои вазнин ду одам ёрӣ расонданд, то душвориҳоро пушти сар намоям. писари калониям ва парҳезкоре бо номи Салоҳиддин ки машғули заргарист.
дар устохонаи хурди хеш порчаи тиллоро бо болғачааш пуфта шаклҳои аҷоиб медиҳад. бо садои болғачаи ӯ зеҳ монда ба таври аҷиб рақси дарвешони чархзанандаро ёд меорам. кори мавзунноки Салоҳиддин бо мавзунияти муқаддас ки Шамс ҳикоят карда буд мувофиқат дорад. пас он писари калониам ба Фотима духтари Салоҳиддин хонадор шуд. шодону кунҷков ӯ кимиёро ба ёд меорад. ба ӯ тиловати Қуръонро омӯхтам. ба тадриҷ ӯро ҳам дӯст доштам ва ӯ чашми ростам гашту хоҳараш ҳидриё бошад чашми чапам. кимкайҳо кимиёи меҳрубон бароям як масъалаи басо муҳимро омӯхта буд. духтарон ҳамчун писарон шогирдони хуб хоҳам буд. ҳатто беҳтар аз онҳо. барои духтарон маҳфили рақси маънавии суфиёнаро ташкил намудам ва ба хоҳарони суфӣ маслиҳат додам ки ин анъанаро идома бидиҳанд. 4 сол пеш ба навиштани маснавӣ оғоз намудам. мисраи аввал субҳгоҳон ҳангоми назораи дамидани нурҳои аввалини хуршед эҷод шуда буд. аз он замон мисраҳо гӯё худ ба худ аз забонам мерезанд. онҳоро сабт намекунам. эҷоди аввалинамро Салоҳиддин сабт намуд. баъдан писарам онҳоро нусхабардорӣ кард. ба шарофати ӯ шеърҳо боқӣ монданд. росташро гӯям, агар боре аз ман мепурсиданд ки онҳоро аз ёд қироат намоям, аз афташ наметавонистам. суханон хоҳ назм бошад, хоҳ наср ғайриихтиёр падид меоянд ва ҳамон тавр ногаҳон маро тарк мекунанд, чун паррандаҳои дар гузар. ҳина ин достонро баён доштам, тасаввур намекардам ба кадом мавзӯъ дахл хоҳад кард. он метавонист дароз шавад ё баръакс кӯтоҳ. ягон тарҳи эҷод ба сар надоштам. вақте онро анҷом бахшидам, боз хомӯш мондам. ҳамин тавр то кунун хомӯшам ва хомӯш як тахаллуси эҷодии ман аст. дигараш Шамси Табризӣ. олам бо суръате дар ҳаракату тағйирёбист ки мо одамони хокӣ онро дарку назорат карда наметавонем. соли 1258 шаҳри Бағдод ба тасарруфи муғулҳо афтод. шаҳре ки бо зебоию истеҳкомҳояш фахр дошту хешро маркази тамаддуни башар мепиндошт. шикаст ёфт. дар он сол Салоҳиддин ҳам фафтид. дарвешони ман ва худам ба ин муносибат маросими боҳашамат ташкил карда бо дафу най аз кӯчаҳо гузар намудем. мо шодона рақсу бозӣ доштем, зеро инсони парҳезкору худотарс маҳз бо чунин тарз ба олами дигар бояд равон гардад. соли 1260 муғулҳо заиф шудан гирифтанд ва онҳоро мамлукҳо сахт шикаст доданд. ғолибони дирӯза худ мағлуб шуданд. ҳамаи ғолибон чунин мепиндоранд ки комёбии эшом абадист. ҳамаи мағлубон бошанд баръакс тарз доранд ки шикасташон доимист. ҳам ину ҳам онҳо бо як сабаб ҳақ нестанд. ҳама чиз тағйир меёбад ғайри симои худовандӣ. пас аз фафти Салоҳиддин тавре шуд ки ҳусамӣ шогирд акнун камол ёфтаю дар роҳи маърифат собитқадам монона гом мениҳад ва аз ин ваҷҳ ӯро Ҳусами Шалабӣ ном мебаранд. ҳоло ашъори маро сабт дорад. маҳз ба ӯ маснавиро қироат намудам. ҳусам фурӯтану хоксор аст. агар ки буданашро пурсон шавед, дарҳол чунин посухро хоҳед шунид. ман пайрави хоксори Шамси Табризиам. ноаён ҳудуди 40, 50 ва 60 солагиро ҳамагон пушти сар месозем. бо ҳар 10 сола хешро боз ҳам мукаммалтару такмилёфта ҳис мекунем. бояд пеш рафт, ҳарчанд анҷоми роҳ аён нест. коинот пайваста ва хастанашаванда дар ҳаракат аст. замину моҳтоб ҳам давр мезананд. лек чӣ онҳоро маҷбур дорад дар ҳаракат бошанд? ин муаммост. инро мо дарвешон дарк намуда доимо мерақсем. ҳатто агар дигарон ҳам нафаҳманд ки ба чӣ кор машғулем ва барои чӣ. ба ҳама нигоҳ накарда мо мерақсем. ба дарду ранҷ, шодию фараҳ, ризоят нигоҳ накарда мерақсем. дар танҳоӣ ва якҷоя, тез ва оҳиста, зеро маҷрои об чунин мефармояд. мо мерақсем, зеро ҳамҷурии бузург чунин гӯшрас дорад. пайваста тағйир ёфта, лек доира бетағйир мемонад. дастури 39. агар ҷуз тағйир ёбад, кул бетағйир мемонад. ба ҷои як нобакори оламро тар гуфта, нафари дигар ба олам меояд. ба ҷои ҳар инсони накукор нафари дигар тавлид меояд. аз ин ваҷҳ ҳеҷ чиз доимӣ нахоҳад монд ва ҳеҷ чиз ба таври ҷиддӣ тағйир нахоҳад ёфт. ба ҷои як суфии фафтида дар кадом як гӯшаи олам
باز یک صوفی دیگر تولید می‌یابد. دین ما دین محبت است. ما همه با زنجیر دلها پیوسته ایم. هینه یک پیوند گسسته می‌گردد، در جای دیگر پیوندی نو ظهور می‌کند. وقتی شمس تبریزی فهمید، باز یک شمس با 39 سال دیگر به نام دیگر به عالم آمد. نام‌ها عوض می‌شوند، می‌آیند و می‌روند، لیکن ماهیت همان است که همان. الا کونیا 7 سентябрь سال 2009. наздик ба кативаи курсӣ меистод ва он ҷо ӯ мехобид ки ногоҳ овозҳои ғайриоддӣ бедораш намуданд. эла чашмонашро кушод ва гӯш андохт. дар торикӣ касе суханҳои ношиносро баён дошт. ӯ дарҳол сарфам нарафт ки ин даъват ба намози субҳгоҳист. рӯзи нав оғоз меёфт, лек эҳсосе фарогираш гардид ки имрӯз ба чизе анҷом хоҳад бахшид. аз ҳар нафаре ки бори нахуст даъват ба намоз яъне азонро мешунавад пурсон шавед ва ӯ айнан чунин посух хоҳад гуфт. ин даъват басо зебо ва пурасрор аст, лек ба ҳар ҳол он чизеро дорост ки тарси ҳурофотиро ба вуҷуд меорад, чизе монанд ба муҳаббат. маҳз аз ин овозҳо эла як қад парида аз хоб бедор шуд. дар торикӣ чанд маротиба чашмак зад ва билохира дарк намуд ки овози мардона тариқи тирезаи кушода вориди ҳуҷра шудааст. эла дарҳол сарфам нарафт ки дар Массачусетс қарор надорад. манзили бар ҳаво ки ҳамроҳи 3 фарзанд ва шавҳарзист дошт дар ҳаёти дигар боқӣ монд. ҳаёти хеле дур ва ғуборолуд. гӯё он умуман вуҷуд надошт. гӯё он на дар ҳаёти воқеӣ, балки афсонае буду халос. бале, ин ҷо Массачусетс набуд. ӯ дар қисмати дигари олам, дар беморхонаи шаҳри кунияи кишвари Туркиё ҳузур дошт. ва марде ки нафаскашии як маромашро мешунид, шавҳари Массачусетсияш бо собиқаи 20 сола набуд, балки маҳбубаш, ки ба хотири вай рӯзи офтобии тобистони соли пешин аз шавҳараш фирор кард. аз барои марде ки оянда надорад ту шавҳаратро мепартоӣ? ягона суоле буд, ки дугонаю ҳамсояҳо аз ӯ пурсон мешуданд. фарзандон чӣ? фикр мекунӣ онҳо ягон вақт туро мебахшанд? эла чароғи рӯи мизиро фурӯзон кард ва дар рӯшноии гармӣ қаҳрабоӣ ҳуҷраро аз назар гузаронд. гӯё хешро бовар кунондан мехост. пас аз чанд соате ки хобаш бурда буд, чизе тағйир наёфтааст. ӯ дар ҳуҷрае аз ҳама хурди беморхона ҳузур дошт, ки дар тӯли умри худ ин гунаашро бори аввал медид. дуруст ки ҳуҷраҳои беморхонаро на чандон бисёр дида буд. кат қариб тамоми ҷоро банд мекард. ғайри он ҷавони чӯбӣ, мисчаи чоркунҷаи қаҳванӯшӣ, курсӣ, гулдони холӣ, лалли бо ҳар гуна доруворӣ ва дар паҳлӯи он китоби Шамс. ман ва Румӣ ҳине ҳарду ба саёҳат баромаданд. азиз пайваста онро қироат дошт. 4 рӯз пеш онҳо ба Куния омаданд. рӯзҳои аввалро бефарқ аз дигар сайёҳони оддӣ бо тамошо гузаронданд. ёдгориҳои тарихӣ, осорхонаҳо, мавзеъҳои кофтукови бостоншиносиро бо чашми сар дида, таоми маҳаллиро тановул ва ҳама ҷойро паси ҳам аксбардорӣ намуданд. то дирӯз ҳама корҳо табидил буданд. ҳина дар тарабхона таоми нимрӯзӣ тановул доштанд. ба ногоҳ азиз афтид. ӯро ба беморхонаи наздиктарин оварданд. аз он лаҳза эла пайваста дар паҳлӯяш қарор дошт ва интизорӣ мекашид ва намедонист чиро интизор аст ва умед дошт. ҳарчанд умед ҳам набуд ва хомӯшонае боисрор ба худованд дар муноҷот буд, зеро муҳаббати басу дер тақдим кардаашро нияти гирифтан дошт. ҷони ман, ту хобӣ? пурсид эла. ӯ азизро безобита кардан намехост, лек вай барояш болидароҳ лозим буд. посихе нашуд. танҳо ҷараёни нафас гирифтанаш тағйир ёфт. ту хоб нестӣ? пичирозанон, лек каме баландтар пурсид эла. хоб нестам, оҳиста посух дод азиз. чаро худат хоб намекунӣ? намози пагоҳӣ, гуфт эла ва гӯё ин ҳамаро шаҳр медод. бадшавии саломатии азиз, тарси аз даст додани дӯстдошта ва муҳаббати беақлонаи худи о. азиз болои кат нишаста бо чашмони мижаназананда ба эла нигоҳ дошт. дар рӯшноии сабуки чароғ, дар манзараи болиштои сафед чеҳраи зебои ӯ гӯё мурдаи сафед тоб менамуд. ба ҳар ҳол дар он нерӯ эҳсос мегардид ва шояд ҳатто абадият. намози бомдодӣ махсус аст, пичироз зад азиз. магарат барояд маълум нест ки аз 5 вақт намозе ки мусулмонон анҷом медиҳанд, ин намоз басо муҳим ва басо самимист. чаро? чунки одам аз хоб канда мешавад.
ин бошад барояш писанд нест. мехоҳем боз каме хоб равем. мас аз ин сабаб дар азони намози бомдод калимаҳое мавҷуд аст ки дар азонҳои намозҳои дигар хонда намешаванд. намоз беҳтар аз хоб аст. ба ҳар ҳол барои дуямон хоб будан беҳтар аст, андешид Эла. агар мо танҳо як ҷоя хобида тавонем. ӯ дар бораи хоби сабуку ором андеша дошт. дар бораи солҳои пурраи карахтӣ ки метавонистанд дарди ӯро таскин бахшанд. баъди чанде азон барои даъват ба намоз хомӯш гардид. ҳине охирин овоз қад шуд, дар атроф сукунати тоқатнофарсо ҳукмрон гашт. соли дароз онҳо бо ҳам буданд. як соли муҳаббати том. аксар вақт азиз ба қадри нерӯманд буд ки имкони сайру саёҳат дошт. лек 2 ҳафтаи охир вазъи саломатиаш хеле бад шуд. эла нигоҳ дошт ки вай дубора ба хоб фурӯ меравад. ба чеҳраи ором ва барояш хеле азиз нигоҳ афканд. ӯро даҳшат фаро гирифт. чуқур нафас кашида аз ҳуҷраи бемористон баромад. ба долони дароз қадам ниҳод ки деворҳояш сабз тоб ба назар мерасид. аз паҳлӯи шӯъбаҳо гузар намуд ки он ҷо одамони сиҳатёфтаи оламро тарк мекарданд. пиру барно, марду занҳо. эла мекӯшид нигоҳи кунҷковонаи одамонро сарфи назар намояд. лек мӯйҳои зардинаю чашмони кабуд аз афташ бегонагии ӯро ошкор месохтанд ва ҳаргиз то ба ин дараҷа дар ҷои худ набуданро эҳсос надошт. лаҳзаи пас эла аллакай миёни боғи начандон калони беморхона назди чашмаи аз замин фаворазананда менишаст. он ҷо муҷассамаи начандон калони фариштае мавҷуд буд. дар қар бошад якчанд тангаҳои нуқрагин рамзи хоҳиши махфии касони ҷило дошт. эла ҷайбҳояшро кофт. лек танҳо коғазҳои навишташуда ва нимаи рахчаро дарёфт. ба атроф назар афканда дар наздикӣ чанд адад сангчаҳои сиёҳи ҷилонокро пай бурд. вақте яктоашро аз замин бардошт, чашмонашро пӯшиду онро ба фаввора ҳаво дод. беовоз хоҳишеро пичироз зад ва медонист ки он амалӣ нахоҳад шуд. сангча аз девори чашма фаро гирифта қафо гашту ба кунҷе рост ба зонуи фариштаи сангин афтод. агар ин ҷо азиз ҳузур медошт, меандешид эла, ӯ дар ин ҳолати рухдода ҳатман ягон аломатеро пай мебурд. ним соат пас ҳуҷра баргашта он ҷо духтур ва ҳамшираи шафқатро дида монд. ба болои азиз рӯпӯш кашида буданд. ӯ олами фониро тарк карда буд. азизро дар куния ба хок супурданд, чун рӯми дӯст доштааш. эла маросими дафнро ба ӯҳда гирифта саъй дошт ягон ҷузъиёт сарфи назар нашавад. ӯ барои дафн дар мазори кӯҳна зери дарахти мониюлиёи калон ҷо пайдо кард. пас он суфиёни мусиқачиро дарёфт ки барои найнавозӣ розӣ шуданд. ба дӯстони азиз ба ҳар гӯшаи олам паёмҳо фиристод, то дар маросими дафн ширкат варзанд. барои эла хеле гуворо буд ки нафарони зиёд аз гӯшаҳои дури замин гирд омаданд. масалан ҳатто аз кейптаун, санкт петербург, муршидобод, сан-паулу, миёни эшон суратгирон, ҳамкасбони азиз, писархондҳояш, ҳамчунин олимону рӯзноманигорон, раққосон, меъморону тоҷирон, деҳқонон ва катбонҳо ҳузур доштанд. маросим гарм ва хуш гузашт. дар он намояндагони адёни гуногун ширкат варзиданд. эшон марги ӯро ҷашн гирифтанд, зеро медонистанд ки инро худи ӯ мехост. кӯдакон беғамона бозӣ доштанд. шоири мексикоӣ варақаҳои шеърӣ тақсим мекард. дӯсти кӯҳансоли азиз аз шотландия бошад, болои сари ҳамагон гулбаргҳоро чун қандалот пошид, то аз марг касе тарс надошта бошад. нафаре аз мардуми таҳҷо, мусулмони кӯҳансоли қоматҳамида, бо нигоҳи тез ва табассуми фароҳ дар лабон ба маросим назора дошт ва иброз дошт ки ин амал кирдори девонаворе буд ки то кунун куния ба ин монандро ёд надорад. агар маросими дафни мавлоно чандин аср пеш ба инобат гирифта нашавад. пас аз 2 рӯзи маросими дафн билохира ҳини танҳо мондан, эла дар шаҳр сайру гашт намуд. ба ҷуфтҳои оилавӣ аз паҳлӯяш равон, фурӯшандаҳои дуконҳо, савдогарони кӯчагӣ дида дохт ки саъй доштанд чизеро аз фурӯхтаниҳо бо ҳарро бо ӯ савдо зананд. одамон ба зани амрикоӣ бо дидагони гирьяолуд бо тамоми чашм менигаристанд. вай ин ҷо бегона буд. аслан ӯ дар ҳама ҷо бегона маҳсуб меёфт. ба ҳуҷра баргашта, пеш аз он ки аз меҳмонхона ҷавоб шаваду ҷониби фурудгоҳ роҳ гирад, куртаашро аз тан ба дар намуд. куртаи дигар аз пашми гӯсфанди ангорӣ
бо ранги шафтолугиро ба бар кард. ӯ ба Ҷенет занг зад. Ҷенет аз 3 фарзанд ягонае буд, ки модарро барои амалаш оиди аз паси эҳсоси хиш рафтор намудан дастгирӣ дошт. Орли ва Ави ҳанӯз хоҳиши бо модар ҳамсӯҳбат шудан надоштанд. «Модарҷон, чӣ ҳол дорӣ?» бо хавотирии самимона пурсид Ҷенет. Эла табассум кард, гӯё духтараш вайро медида бошад. Пас он ба зур изҳор дошт. «Азиз аз олам даргузашт. Ваҳ, ӯчаҷон, ман бо ту ҳамдардам». Сипас хомӯшии кӯтоҳе ба вуҷуд омад ва ҳарду сай доштанд боз гуфтание дарёбанд. Сукунатро Ҷенет халалдор кард. «Очаҷон, ту ба хона бармегардӣ?» Эла ғарқи андеша гардид. Дар гуфтаҳои духтараш суоли ногуфтаро шунид. Оё ӯ ба Нортгемптон назди шавҳараш баргашта ва аз маъракаи ҷудошавӣ, ки ба бастаи айбдоркунию хафагиҳо табдил ёфтааст, даст мекашида бошад? ӯ чӣ кор хоҳад кард? Вай на маблағ дошту на ҷойи кор. Лек метавонист дарси англисӣ бидиҳад ё дар маҷалла фаъолият намояд. Кӣ медонад, шояд баъдан муҳаррири хуб ҳам шавад. «Майда якам, туро сахт пазмон шудам», иброз дошт ӯ. «Додару хоҳаратро ҳам ёд кардам. Ту назди ман меоӣ?» «Албатта, модарҷон, мо меоем. Аммо ту ба чӣ кор машғул шудан мехоҳӣ? Бовар дорӣ, ки гашта наоӣ?» «Ман ба Амстердам меравам», посух дод Эла. «Он ҷо ҳуҷраҳои гуворо бо тирезаҳои ҷониби ҷӯйҳо кушодашаванда мавҷуд аст. Барои чунин манзил пулам мерасад. Боз дучархарониро бояд омӯхт. Намедонам, ягон нақшае ба сар надорам, ҷонакам. Мехоҳам танҳо бо имрӯз зист дошта бошам. Мебинем чӣ хоҳад шуд. Ин яке аз дастурҳост, мефаҳмӣ?» «Боз чӣ гуна дастурҳо, очаҷон? Аз кадом хусус сухан мегӯӣ?» Эла назди тиреза омад. Ба осмони бағоят кабудфом дида духт. «Ин дастури чилум аст», оҳиста баён дошт Эла. «Ҳаёт бемуҳаббат ҳеҷ аст. Аз худ напурс, ки чӣ гуна муҳаббатро меҷӯӣ. Ботинӣ ё ҷисмонӣ, малакутӣ ё заминӣ, шарқӣ ё ғарбӣ. Як ҳисса ба ҳиссаи дигар оварда мерасонад. Муҳаббат ном надорад. Он таврест, ки мавҷуд аст, софу беғубор ва оддӣ. Муҳаббат оби ҳаёт аст. Дилдода оташи ҷон. ҳине оташ ба об дил мебандад. ҳама олам ба тарзи дигар мечархад». Бо ҳамин гуфтори мо ба он ҷом расид.